Ма сӯхтестам тоқа, гитара нулак, дил катид ба нула. Намона ничка набадаша ҳис ки бо як одами зиқ қуш мешавад да планет. Ба қуввате одами сиша бой намета, ғаму дарда ба ҷо мекунад да пушти ханда. Нек натонистум ма нашудак ба ҷош када, фош кадак сири мара инаме гитара. Ҳеҷ ки намемонад дай дунё тоқа, тоқат мекунам то ҳаёт накунақа. Кад бевафоию виҷдони ма тоза, ёятулло да немира, ҳеҷ кира напартофтай ҳова. Қинай дури ту вазбинай, ту ранги ов мешикани ташнаги манек. Баргашта биёй, наметонам қабул карда, пас парешонам, парешонам чида. Эй бевафо, эй бевафо, эй бевафо, эй бевафо. Ва фурсати муносиб бо як хоҳиши як бародари мо, акаи Сайфиддин, ки дар каналаш конкурс гузарондеста. Дар конкурси мазкур мехостем ҳамин конкурсам эълонтон кунем. Дар конкурси мазкур як Kia Rio, як Ford Focus, як Hyundai Solaris, як 014, як холодильник, як стиральная машина, панҷ телевизори плазма, 20 соатҳои дастӣ, 20-та телефони Redmi, 10-та телефони Samsung A10, 10-та Samsung A30 ва 10 Samsung A50. Ҳамагӣ шумораи телефонҳо 50 донай. Кадоме 10 билет мехара, яъне кадоме ай ҳама зиёдтар билет мехара, ай тарафи ташкилотчиҳои конкурс як телефони iPhone 11 туҳфа карда мешавад. Кадоме дуюм, нафари дуюм шидагӣ, ки ай ҳама билети зиёд мехара, як телефони Samsung A51. Ва ҳар нафаре ки 10 билет мехара, 11-ум билет ай тарафи ташкилотчиҳои конкурс туҳфа карда мешавад. Маълумотҳои бештар оиди конкурси мазкур инамҷа давози рақамҳош меброя, рақамҳои ватсапш акаи Сайфиддин меганша. Ҳамиҷа да менависен, муроҷиат мекунем, бо чӣ хел билет харидан дар кора, чӣ хел дар ҳамин конкурс иштирок кардан, бо ин нафар шумо да хубтар мефаҳмона. Ногуфта намона, нархи як билет 500 рубл. Ин бародаро дар шаҳри Москав ҷойгир шудагиам ва метавонед бо ай наздик катишон суҳбат кунед. Хулас, ҳамин буд навори имрӯзаи мо. Касе ки бо бештар мехоҳад, ссылкаи канале ки конкурса гузарондесай, да описания закрепить шидагай, да комментария закрепить шидагай. Медроем да уҷа, бо бештар хабардор ай конкурс мешавем. Тақдири хита ба 500 рубл бисанҷ.